Эрлинг Холланд ҳамчун беҳтарин голзан дар Лигаи Чемпионҳо, Премер-лига ва умуман дар ҳама мусобиқаҳо требли аврупоиро ба қайд гирифт. Ҳамчунин беҳтарин бозингар дар ҳама мусобиқот гашт, вале ӯ тӯпи тиллоиро ба даст намеорад. Медонед чаро? Чунки ин ҷоиза ба Лионел Месси меравад. Имрӯз мебинем ки чаро Холланд нею Месси барандаи тӯпи тиллоӣ мешудааст. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Чихеле медонем тӯпи тиллоӣ формати худро иваз кард. Беҳтаринҳоро дар як соли календарӣ нею дар як мавсим муайян мекунанд. Ҳамин хел барои маросими соли 2023 бозингарон аллакай ҳама корро карданду овоздиҳӣ боқӣ мондааст. Агар ҳақиқатро гӯем, онҷо ду муддаии асосӣ мешавад: Эрлинг Холланд ва Лионел Месси. Вале чӣ хеле гуфтем, Холланд барандаи ҷом намегардад. Ғолиб як кас ва он ҳам Месси аст. Аввалан ин ки ӯ барандаи ҷоми ҷаҳон аст. Ҷоми ҷаҳон баландтарин зинаи футболӣ аст ва дилхоҳ футболбоз орзуи қаҳрамониро мекунад. Ин ҷоиза новобаста аз дастовардҳои инфиродӣ мақоми болотар дорад. Ғолиби чемпионати ҷаҳон будан як чиз, ҳамчун беҳтарин бозингари мусобиқа қаҳрамон шудан дигар чиз аст. коре ки Месси кардааст. ӯ бешубҳа беҳтарин дар Қатар буд ва Аргентина бе ӯ қаҳрамон шуда наметавонист. Давоми мусобиқа Месси танҳо як бозӣ гол назадааст. Ҳамчунин беҳтарин бозингар дар 5 бозӣ аз 7 рақобат эълон шуд. Гуфтан мумкин аст ки ин ҷоми ҷаҳон барояш аҳамияти хоса дошт. ӯ ҷоми ҷаҳон, тӯпи тиллоии мусобиқа, кафши нуқрагии мусобиқа ва аз ҳама бештар бозингари беҳтарин эълон шудааст. Месси танҳо қаҳрамон нашуд. Қаҳрамон ба ҳама санъати баргузории мусобиқа ба даст овард ки барои соҳибшавии тӯпи тиллоӣ асос мешавад. Нокомиҳоро дар Лигаи Чемпионҳо бо дастааш ҳамон бозиҳои ҷоми ҷаҳон пӯшонид. Тӯпи тиллоӣ ҳамчунин ба бозиҳои сахти дастаҳо менигарад. Он ҷо ҳам Месси пешсав аст, зеро ҳам дар марҳилаҳои гурӯҳӣ ва ҳам дар плей-офф голҳои ғалабаовар дошт. ӯ дар ҳама марҳилаҳои мусобиқа гол дорад. Муқобили Австралия дар як ҳаштфинал, гол ва ассист дар як чорфинал бо Нидерланд, гол ва ассист дар полуфинал муқобили Хорватия ва муқобили Фаронса бошад, 2 гол заду Аргентинаро қаҳрамони ҷаҳон кард. Баромади олӣ дар сатҳи олӣ маҳз ҳаминро тӯпи тиллоӣ талаб мекунад. Холланд дар ҷоми ҷаҳон набуд ва дар бозиҳои беҳад душвори Сити натиҷа надошт. ӯ муқобили Лейпсиг тавонист 5 гол занаду бо рекорди Месси баробар шавад, вале дар финал, дар бозиҳои полуфинал гол надошту дар як чорфинал бошад пеналтиро ба самар нарасонид ки дар рақобати тӯпи тиллоӣ хело бад аст. ӯ ҳамчунин дар полуфинал ва финали ҷоми Лигаи Англия гол назадааст. Дар бозиҳои муҳими Премер-лига ҳам ҳамин хел. Бо дар назардошти қаҳрамонии Манчестерро нимҳимоятгарон дар лаҳзаҳои ҳассос наҷот медоданд. Гюндаган дар финали ҷоми Лига ва бозиҳои муҳими Премер-лига гол задааст. ё Де Брюйне, ё Бернардо Силва, ё Родрие ки дар финали Лигаи Чемпионҳо гол зад. Не дӯстон, гуфта наметавонем ки Холланд ин мавсим бад буду тамоман аз рақобати тӯпи тиллоӣ берун аст. ӯ танҳо дар рақобат бо Месси фарқ дорад, зеро бо дастовардҳову бозиҳои муҳим Месси пешсаф аст. Нуқтаи дигар ин ки Манчестер дастае ҷамъ овардааст ки Холландро беҳтарин ҳамлагар кунад. Худатон аҳамият диҳед ки Родри, Рубен Диас, Гюндаган ва Ҷон Стоунс чӣ қадар олӣ бозӣ доштанд. Холланд канори ин бозингарон фурсати хуби дурахшиш карданро пайдо кард. Месси бошад бешубҳа беҳтарин дар ҳайати Аргентина буд. Дар сояи касе не. Муваффақияти Ситиро дар бозии тамоми даста гуфтан дуруст аст. Ана Аргентинаро бошад бештар бо Месси муваффақ медонанд. сабаби дигари пешсафии Месси беҳтарин дар мунтахаб ва хуб дар дастааш будан аст. Холланд бошад беҳтарин дар дастааш буд, вале дар мунтахабаш ҳеҷ чиз. Месси баланси хубтар дорад. Новобаста аз хориҷшавӣ аз давраҳои плей-офф, Месси дар ҳисоби худ голҳои заруриро дар Лигаи Чемпионҳо дорад. ӯ тавонист ки аз ин тараф ҳам худро каме ҳам бошад нишон диҳад. Дар ПСЖ Месси ҳамлаовар буд. ӯ дастаро то нуқтаи охир мебурду бо ассист номашро дар протокол сабт мекард.
беҳтарин ассисткор дар Лигаи 1 ва дар топ 10 беҳтарин голзанҳо номи ӯро дидан мумкин аст. Хуб дӯстон, мо тарафи ягоне аз ин бозингаронро намегирем. Мо ба шумо факту натиҷаҳоро гуфтем. Ба назари шумо натиҷаи овоздиҳӣ барои тӯпи тиллоӣ чӣ хел мешавад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.